Assalomu alaykum podpishkon aziz, дар навори имрӯза барои шумоён се сар ғуноҷинои герефорда пешниҳод мекунем. Сари видеоно дӯстони азиз дута калонаш мешавад. Охири видео якта майда ширмакаш мешавад. Дӯстони азиз, ино мана дута гигант ғуноҷинои герефорд барои шумоён, барои мол кардан. Хоҳитон мол кунтон, хоҳитон қассоба тайёр карда фурӯштон, фарқаш не. Любояш ба шуда мегирад. Дӯстони азиз, хоҳитон сӯхум ба поитон, хоҳитон мол кунтонам мешавад. Лайкҳои зер кунтон, обязательно видеоролика то охиршо тамошо кунтон. Молҳои беҳтарин аз канали Мол Бизнес пешниҳод кардастем барои шумоён. Маними сари видеоги дӯстони азиз ҳар душ якҷояга фурӯхта мешавад. Касоне ки харидори аниқ бошанд агар марамад. Дӯстони азиз, адресҳои мо хуҷанд: ноҳияи Бобоҷон Гафуров. ғуноҷино синни солашон 1 сола, ҳар душам 1 сола шудаги. Дӯстони азиз, ҳар душам молҳои басифат барои мол кардан зурай. хулас калон тамошо кунтон. Агар маъқул бошад, ба нархи дастрас харидорӣ намоитон. Дӯстони азиз, ҳар душам модарзод калай, ягон хел шох похаш нест. Дӯстони азиз, масъалаи дастапкаш хел гӯйтон. Агар масъалаи дастапкаш территорияи хуҷанд ройгон тарафҳои Душанбе қати клиент ҳамсоҳиба шуда ташкил карда мешавад. Мана ин раҳравиёша бентон моло ба дараҷаи оли фасонаи. Дӯстони азиз, успеҳ кунтон, харидорӣ намоитон. Агар саррои калон дошта бошед, агар мана айспас муши сарроям тамом шуд, оғилба кун баста калон кунтонам мешавад. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош. Дӯстони азиз, ҳар як донаш дӯстони азиз 13700 сомонӣ боз камтон муомила дорад. Дӯстони азиз, харидори аниқ бошед, агар занг зетон амоли нағз дер намотон. Дӯстони азиз, ихелаш камтар мешавад. Мана акун барои шумо ёфта оварда пешниҳод кардосем. ана акнун мегзанем сеюм моли мо бо якта дигар ғуноҷинчаи герефорд. Дӯстони азиз, 25 рӯза қариб 1 моҳ шудасик будааст. хурду хӯрок саломатиш зур, инам ягон хел камбудишон нест. Дӯстони азиз, ягон хел шир пир дода калон кунтонам мешавад. худая самостоятельно овқотан мехӯрад. ягонта моли ширдортон бошад, агар пилс қуш кардамонтон тезтар калон мешавад, ҳам иликаш пур мешавад. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навои мол. Дӯстони азиз, ҳамагӣ 7800 сомонӣ боз камтон муомила дорад. маъқул шуд, мана занг мезанед дар поёни экран номеро соҳибаш занг зада харидорӣ намоитон мешавад. Дӯстони азиз, лайк монтон, подписатсия кунтон. Барои шумо амихе молҳои арзон ба сифата ёфта кофта пешниҳод кардан мегирем. марамад. Дӯстони азиз, сурочна фурӯхта мешавад молҳо.